имрӯзҳо тамоми расонаҳои олам роҷеъ ба бемории коронавирус ки қариб дар ҳамаи кишварҳои ҷаҳон паҳн гардида инсониятро ба изтироб овардааст сухан мегӯянд. ҳар кас мехоҳад ки дар бораи коронавирус COVID-19 маълумоти бештар дошта бошад то алайҳи ин беморӣ муқовимат нишон дода ба он гирифтор нашавад. пас боиси зикр аст ки ин вирус ба мо чиро нишон додан мехоҳад. равоншиносон чунин мешуморанд ки барои эмин будан аз ин беморӣ мо бояд ҳамеша хушбин бошем. агар шумо бештар эҳсоси хушӣ дошта бошед ва худро дар зиндагӣ қаноатманду болидарӯҳ нигоҳ бидоред, он гоҳ ҳормонҳои шодмонӣ ва ҳузуру ҳаловат тавлид мешаванд. чунин ҳормонҳо дар навбати худ масъулияти одамро қавӣ месозанд ки ин дар вазъияти коронавирус ва ҳар бемории дигар нақши муҳим дорад, мегӯяд равоншиноси маъруфи тоҷик Мариям Давлатова. ин хабар аз он аст ки ҳамдигарро дӯст бидоред ва ҳамон муҳаббататонро нишон бидиҳед. бал ҳамдигар кина нагиред, агар ранҷидед сари вақт аз дил бароред, ҳамдигарро бубахшед, зеро ин дунё кирои ранҷиданҳо, кина гирифтанҳо, нафрат парвариданҳо надорад. ва агар аз ин нигоҳ бинигарем, хеле устоди қавист ин беморӣ. ва агар ман гумон мекунам ки инсон то бемор шуданаш аз бемории дигарҳо холосаи дуруст барорад ва ин эҳсосотро дар дохили худаш дигаргуна карда тавонад, шояд беморӣ ба зудӣ аз мо биравад. зеро ҳама чизе ки зарурат дар он намонад, дигар на табиат, на худованд ва на худа дигарон дар рӯи замин нигоҳ намедорад. пешгирии ин беморӣ хеле оддӣ ва сода аст. дастонро мунтазам бо собун бишӯед, niqob пӯшед, масофаи иҷтимоиро нигоҳ доред, ба қадри имкон дар хона бимонед ва аз одамони сироятшуда дурӣ биҷӯед. эҳсосоти манфиро ихтисор кардан ва ба ҷояш эҳсосоти мусбатро ҷой карданро биомӯзем, ман гумон мекунам ки ба ин беморӣ осонтар ғолиб меояд. албатта бори ояи ҳамаи шартҳою усулҳои эҳтиёт ки тиби имрӯза ба мо мегӯяд ки дастҳоро бишӯем, ниқоб дошта бошем, дар хона бимонем ва агар ки зарурати аз хона берун рафтан бошад, худамонро фосилаи иҷтимоиро нигоҳ дорем ва баъди бозгаштан ба хона ҳатман дасту рӯйро бишӯем. зеро ин чизҳоро мо дар борааш тазаррус мебуд ки фикрам намекардем ки ино метавонанд манбаи беморӣ бошанд ва ин беморӣ моро ҳушёртару бедортар мекунад. ва хуб аст ки мо ақла истифода барем, ба воҳимаҳо дода нашавем, зеро аз воҳима айни замон ҳеҷ фоида нест. арзишҳои аслиро аз арзишҳои дуюмдараҷа ҷудо карда тавонем ва ҷони худамонро ҳифз кунем, ба саломатию ба тандурустию ба умру ҷони дигарон зомин нашавем, зеро масъулият хеле бузург аст. як нафар эҳтиёт накард ва бемор шуд, агар ки бемории ӯ бенишона бигзарад, тасаввур кунед ва чӣ қадар одамон дигарро бемор карда метавонад, ҳам худиҳоро ҳам бегонаҳоро. мо ҳамагӣ сабури як заврақем ки худи мо онро алвонҷ медиҳем. аз ин рӯ бояд зиндагии пурарзиш дошта бошем, чун ин беморӣ воқеияти ҳаёти моро куллан тағйир намедиҳад, танҳо риояи қоидаҳои оддиро аз мо талаб мекунад. ба қавли равоншиносон имрӯз моро зарур аст ки суду зиёни хешро дарк намуда тавонем. асабоният ва ҳарос дар ҳолати кунунӣ ба ҷуз осиби равонӣ ва ҷисмонӣ чизи дигаре ба бор намеорад. пас хеле хуб мешавад ки вақти хешро бо шодмонӣ ва манфиат сарф намуда то дар хуб нигоҳ доштани саломатӣ таъсири мусбӣ гузорад.